тарафи ширкатҳои махсус буданд ки чандин нафарҳо ройгон ба Федератсияи Россия рафтанд. Илтимос чоплус нашен, халқи тоҷикда чоплусӣ намезеба. Акай Сорбон ягон номермон барои шикоят кардан аз нархи баланди билет. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Навори имрӯзаи мо дар бораи як қатор қарорҳои нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар аввали навормон қурби асъори имрӯзаро баҳри шумо пешниҳод мегардонем. Баъдан саволҳои ки роӣ кардагием ба саволотон ҷавоб мегардонем. Та охири навора бо диққат тамошо кунед. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 153 сомону 40 дирам ва $100 бошад баробар мебошад ба 1132 сомону 25 дирам, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1332 сомонӣ. Қарорҳои ҳукумат барои захира ва арзонӣ. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон теъдоди мақомдоронро 30% афзоиш дод. Эмомалӣ Раҳмон, раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, бо имзои қарори ҳукумат теъдоди мақомдоронеро ки бо захираҳои моддии давлатӣ сару кор мегиранд афзоиш дод. Яъне ки мақомдороне ки бо захираҳои моддии давлатӣ сару кор доранд, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шуморашона зиёд кард. Эмомалӣ Раҳмон бо қарори ҳукумат теъдоди кормандони агентии захираҳои моддии давлатиро ҳудуди 30% афзоиш дода 45 нафар муқаррар намуд. таъкид шудааст ки шумораи ниҳоии кормандони агентии захираҳои моддӣ бе ҳайати хизматрасонӣ 45 нафар мебошад. Пештар ин теъдод 34 нафарро дар бар мегирифт. Қаблан ҳукумат ва парлумон ба агентии захираҳои моддии давлатии Тоҷикистон иҷозат доданд ки бархе маҳсулоти аввалиндараҷаи озуқаворӣ ва сӯзишвориро бидуни пардохти боҷ, аксиз ва андоз аз арзиши иловашуда ворид намуд. масъулин ҳадафи ин иқдомро таъмини бозори истеъмолии аҳолӣ бо молҳои ниёзи аввал, инчунин бензин ва сӯзишвории дизелӣ арзёбӣ карданд. одатан агентии захираҳои моддӣ дар ҳолатҳои болоравии якбораи нарх дар бозорҳо аз ҳисоби захираҳояш моли нисбатан арзонро пешниҳод мекунад, то аз шиддати иҷтимоӣ ҷилавгирӣ карда шавад. яъне ки пешниҳод кардани молҳои арзон гуфта ярмаркаҳоро дар назар дорем. ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҳолате ки дар бозорҳо нарху наво қимат мешава, озуқаворӣ боло мерава нарху навош ва дар ҳар як микрорайон қариб ки ярмарка ташкил карда мешава бо нарху навои арзон, аз ҷумла орд, равған, шакар, дигару дигар чизҳое ки имрӯзҳо мо шумо истифода мебарем. ва ҳамчунин президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо имзои қарори ҳукумат теъдоди мақомдоронеро ки барои захираҳои моддии давлатӣ сару кор доштанд зиёд карданд. чихеле ки мо дар аввали навор нусхаша хондему ба шумо гуфтем. Муҳаммад 85 нависад: салом алейк акай Сорбон, акай аэропорти Бохтар ба Русия парвоз мекунад ё ки не? Илтимос ҷавоб те раҳмат. айни ҳол аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд ва аз Кӯлоб парвозҳо ба Федератсияи Россия муқаррар шудагиянд ва ба анҷом расидастанд. Шок нависад: ин қарора ҳар сол мебароранд, не ки ягон кас оли нафақа нагирифтае. Аэросия пул гирифтан қариб имкон надорад. ҳоли ин қарор бо якчанд пункт дорад ки ба ягон муҳоҷир рост намеояд. ин қарора ман ҳар сол мешунавам. ин қарор ба ҳамун шахсиятҳое тааллуқ дорад ки вақте ки дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекунен қонунӣ, яъне ки ба патент кору фаъолият мекунен ва баъд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бозгашт мекунен, сину солтон барои гирифтани нафақа тайёр шудагӣ. баъдан шумо метавонед ки нафақа пулӣ бигирен. дар ҳоле ки яке аз шумо мисол 30 сола ё ки 35 сола бошену дар Россия кора бас кунен, Тоҷикистон биёен, дар ҳол нафақа пулӣ гирифта наметавонед, то сину солтон агар мутобиқ набоша барои гирифтани нафақа. бобо Муродов нанависад: салом Сорбонҷон, саломатӣ хуб хоҳонам. шумо аз ҳама хабарҳо огоҳ мекунед моро. раҳмати калон. худованд шуморо ҳамеша нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат шумо дорам.
Холназаров нависад: салом бародар, мо дар шаҳри Москва моро аз корхона рӯӣ кардастанд ки укол кунед. Агар накунед патент карда наметонед. Ай Тоҷикистон омада наметонед. Ака сорбон ответча модар расонед. Илтимос акаҷон ответча рӯӣ кунед. Саломатимон соза акай сорбон. Бародари азиз, саломатӣ созам боша. Агар ваксина гузаронидан ҳатмия дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирон, яъне ки муҳоҷироне ки кор ва фаъолият мекунанд официально бояд ки ваксинатсия бигзаранд ва анамун маълумотнома дошта бошанд. Вақте ки шумо ҳамаи потоки ваксинаро мегзарену меспорем, ба шумо ҳуҷҷат метиҳанд. ва ин қарори ҳукумати Россия ки ҳукумати Россия ҳамчунин пешниҳод кардагӣ барои ҳамаи корфармоён ки ҳар як корхона бояд 70% коргароша ақаллан ваксина бигзаронанд. Қаюмова нависад: сорбон сози хуби авшид барои Тоҷикистон запрет бидагиё, мутаассифона неёлӣ нашида. Баҳодур Билолҷон нависад: салом ака, ба саволам ҷавоб надоден. Бачам 1.5 сола мебошад, ба ӯ чӣ лозим мешавад барои Москва бурдан? Загранпаспорт лозим мешавад. Агар ки ҳамроҳи падараш брава, падар модараш қатӣ брава, давернес лозим намешавад. Загранпаспорт лозим мешавад ва ҳамун билете ки шумо бояд харидорӣ кунед. Назриддин нависад: раҳмати худо бар шумо. Бода ака, зудтар кадом моддаҳо дар амнистия меғалтанд видеош кун, пешакӣ раҳмат. Ин чиз аз ма вобастагӣ надора, яъне ки ин чиза президент, яъне бо қарори ҳукумат тасдиқ мешавад. Тасдиқ кишид, баъд мо ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем. Азизов Абдусамеъ нависад: ака, ягон видео кун ки ай тарафи давлат чихе ба Россия рафт бесум. ай тарафи давлат не, вале аз тарафи ширкатҳои махсус буданд ки чандин нафарҳо ройгон ба Федератсияи Россия рафтанд. Мисол меорам, ман як ширкати сохтмонии Федератсияи Россия бо номи Пик Модул, бисёре аз шумо медонед ин ширката, чандин маротиба аъзои комиссия ба ҷумҳурии Тоҷикистон равон кард ва номнавис кард шахсиятҳои хоҳишмандаву гирифта аз ҳисоби анами ширкати Пик Модул ба Федератсияи Россия бурданд ва аз ҷои кор таъминшон карданд. Музаффарович нависад: барои ин трудовой дар кора ё не? Барои ки чӣ хел доказат мекунӣ ки кор карда ё не? бале дар кора. Барои ҳамин мо гуфтем ки шахсиятҳое ки официально кор мекунанд, ба ана ҳамин шахсиятҳо нафақапулӣ ҷудо карда мешавад баъди синну солшон барои гирифтани нафақа расидан. Майсара нависад: ассалому алайкум, мо сертификати ваксина дорем. Аэропорти Душанбеда ПЦР тест мепурсанд. дар ҳоле ки аму ваксинара ҳамаша споридагӣ бошен, яъне 2 маротиба ё ки 3 маротиба ҳамура полни спорида буд карда бошену сертификат дошта бошен, дар ин ҳолат тести ПЦР намепурсанд. дар ҳоле ки якта ваксина споридагӣ бошен шумо, дар ин ҳолат ПЦР мепурсанд. Гулаҳмадова нависад: салом акаи сорбон, мо бо ҳамроҳии фарзандои 8 сола, 6 сола, 4 сола, 1.5 сола ба Русия сафар карданем. Аз кӯдакҳо чӣ қадар пул барои билет мегиранд? Ба мо гуфтанд ки 100% мегиранд. ма дар чандин барномаҳом гуфтагием ки ҳар як ширкати ҳавопаймоӣ условияҳои худша дора барои фурӯши чипта. баъзе ширкатҳое ҳаст ки барои кӯдаки 1.5 сола пул намегирад ва баъзе ширкатҳое ҳаст ки барои кӯдаки 4 сола 50% мегирад. вале боз ҳаст ширкате ки барои кӯдаки 4 сола ё ки 5 сола 100% билет анам пулша мегиранд. Беҳрӯз Ғанизода нависад: салом алайкум бародар, илтимос чоплус нашен. халқи тоҷикда чоплусӣ намезеба. ман намефаҳмам баъзе шумо нафарҳое ки ҳамин хели суханҳо мегӯянд чоплус нашен, яъне ки ватанта дӯст будори чоплус мешида ё ки миллатта дӯст будори чоплус мешида. магар падару модари шумо тоҷик нестанд? ҳамин нафарҳое ки ҳамин гуна сухан менависонед, ё бародар апаву хоҳари шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунанд ки бефикр беандеша ҳамин гуна суханҳо менависонед? камтарак фикр кунед, баъд фикр ақидаи худтона баён кунед. ман намедонам шумо ба куҷотон фикр мекунед ҳамин гуна суханҳоро гап мезанед. ҳамин гуна комментарияҳо зиёд менависонанд. ман намехоҳам ҷавоб додан, вале айҳад зиёди бад нависондам. ба ҳамин хотир ман якташа хондум ва фикр мекунам ин гапите хато, ай тарафдори гапите ман нестам ва шахсиятҳои бофаҳмам тарафдори гапите нестанд. ҳеҷ вақт хуб мешавад ки ҳамин сухана дига такрор накунӣ. матра на гапи гандат мегум, на гапи гандат гуфтам. ба ҳамин хотир мара дуруст буфаҳам. ай пай кори худат ша хубаш тамошо накун видеои мара, агар ки махулат набоша суханронӣ.
туев нависай: салом акаи Сорбон, ҳазор раҳмат барои видеоҳои мекардагиат. Ака Меҳровар Марзич: ҳазор раҳмати калон шумодам бародаро, ҳазор раҳмат касе ки моро бовар мекунад ва тамошо мекунад, миннат дорем. Раҳматулло Алимов нависай: ака ҳамун филма 3 шаб бирорен, насиб боша як 2-3 рӯза да пешниҳодтон мекунем, дуромада якм диюмша тамошо кардан гирем. Касе ки намедонад, филми Азоби шавҳар дар канали ма ҳастай, бидроин тамошо кунен. беҳтарин филмай фикр мекунам ки аз ҳаёти имрӯза. Алиҷон навистай: акаи Сорбон, ягон номермон барои шикоят кардан аз нархи баланди билет. мутаассифона ма дарёфт накардам ҳамун номерора. Бозоров нависай: акаи илтимос, залатая амнистия кай ва чандум да мешава? Бародари азиз, худо хоҳад ки мешава, вале маълумоти пуррара ма гуфтам ки дарёфт кардам, ба пешниҳодтон мекунам. Бобо нависай: акаи Сорбон салом, амима саволи мара ҷавоб де илтимос. Бачаи тағоям угража дора мара, хонагиёмона, ма дар ғарибӣ. Ман метавонам ба вазорати корҳои дохилӣ ариза баён кунам, то ки далел надорам. албатта дар ҳоле ки угражат мекунанд, таҳдид мекунанд, бале ҳақ ва ҳуқуқ дорем шумо ки ариза пешниҳод кунед, шикоят кунед. Исаевич нависай: як бор нафақа метаҳанд ё ҳар моҳ, баъд чанд рубли метаҳанд? Чанд рублиш и вобаста аз ҳамун кор ва фаъолияти шумоае ва ҳар моҳ метиҳанд нафақара. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ба ҳамӣ ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. барномаҳои моро интизор бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои оянда.